ҳодисае ки имшаб дар масҷид содир шуда буд ва ин ҳодиса касоне ки дар масҷид буданд ҳамаро дар ҳайрат гузошта буд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародарон ва хоҳарони аҳли ислом ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки то охири қиссаамон гӯш кунед ва ҳатман дар зери видео лайк гузоред, то ин ки ба дигарон дарси ибрат шавад. Албатта ҳар он чизе ки мо нақл мекунем аз пеши худ нест, балки ин ҳама ҳақиқат дорад. Як масҷиде буд. Намозгузорон баъд аз намоз ҳама ба хона мерафтанд. Дар ҳамон гирду атроф як марде мисли маҷнун девонавор намоён буд. либосҳои пӯшидааш мисли ғарибу бенаво. Мардум бошад, ба наздаш рафта ҳазлу шӯхӣ мекарданд ва мегуфтанд: акнун шумо кай намоз мехонед? Кай ба қатори мо рост меистед? Мегуфтанду механдиданд. Ин мард бошад мегуфт: худо хоҳад мехонам. Ҳамин тавр дарди худашро худаш ва худо медонисту халос ба роҳаш мерафт. Ин марди маҷнун дарвеш аз масҷид дуре намерафт ва гирду атрофи масҷидро тоза карда мегашт. Аммо ин мард аз ақл кам, ғарибу бенаво ва марде ки мисли маҷнун девона буд, дур аз ин мардҳо меистод. Аз байн рӯзе гузашт ки ин дарвеш тасмим гирифт то ин ки саҷда бар худо биёрад. Имоми масҷид ба ин дарвеш гуфт: тақсир, зуд бошед, таҳорат карда биёед, намозро шурӯъ мекунем. Гуфт. Ҷамоат ба имом шӯхӣ карда гуфтанд ки имом, рӯзе мешавад ки ин мард ҷои шуморо гирифта имоми ҳамин масҷид мешавад. Имом мегуфт: албатта. Ҳама ин марди дарвешро дӯст медоштанд. Ҳамин тавр ба намози хуфтан аз он гуфтанд. ғариб ба ҷамоат якҷо шуда намоз хонд. Такбир, рукӯъ, саҷда, ҳамин хел намозро хонда шиданд ва ҳама дуо карда бинанд ки ин марди ғариб сарашро аз саҷда боло намекард. интизор шуданд то ин ки ин мард сар дар саҷда меистод. имом гуфт: бархезед акнун, намоз ба анҷом расид. Аммо ин мард намехист. ҳамин тавр аз байн муддатҳо гузашт. хеле вақт содир шуд. Пас аз чанде ин марди дарвеш, ғариб, бенавову маҷнун сарашро аз саҷда боло карда гуфт: ман акнун фаҳмидам ки шумо чаро ин қадар сари худро дар саҷда мегузоред. вақте шумо сари худро дар саҷда мегузореду ҷаннатро медидаед, пас чаро бар ман ҳаминро нагуфтед ки вақте ба саҷда гузоштани сар аллакай ҷаннатро мебинӣ. ман низ имрӯз ҷаннатро дар ҳамин саҷдаи охар ки кардам, ҷаннатро бо чашми худ дидам. бинед ки дӯстони азиз, саҷда бар худо овардан гӯё ҷаннатро аз боло тамошо кардан баробар будааст. албатта ин қисса маънои онро дорад ки мо вақти худро зоеъ накунем, балки намозро бисёртар ва саҷдаро зиёдтар кунем. иншоаллоҳ дидани ҳамон беҳтарин макон ва дидани орзуи ҳар яки мусулмон ки ҷаннат ҳаст бар мо ҳам насиб гардад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.